салом дӯстони азиз, иншолло хубен. Мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро тамошо кунед. умедворам ки дар шумо маъқул мешавад. ҳамаи шумо дар раҳмати алло ки маро дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам азизони дилам. духтарои хушрӯи ман иҷада наворам хеле ай магазин ай раҳ сар мешавад. имрӯз зодрӯзи апамай, мо зодрӯз рафтестем. шуморо навор кардам, тамошо кунед. духтарои ҷамо, ай магнит биромадем, ай магазин. Яктам хали торт гирифтам ша. Ати торт шоколадни гирифтам. Якта вязни двойка духтаро имрӯз харида будам ша. Ай садавот. Анам хемерем ака. Зодрӯзи апам. Модарои сафед. Замин дар хонаи момашай. тамошобинои ҷавакай мо расидем. анам хе дастархон партофтиян. ман шумода навор кардам, тамошо кунед. мо 2 моҳ буд ки ҳамроҳи оилавӣ ҷамъ нашида будем. мо ҳамамон ҷамъ шидем. очам, апаву хоҳаром, ҳама хештаворам шиштем якҷоя. хе дастархони од як омода кардиян. шумода навор кардам. худо кунад ки шумо ҳам тез ба назди модаротон баргардем ва сари як дастархон якҷоя бишинен азизони дилам. духтарои хушрӯи ман, нагуфта намонад ки дина мо 6000 нафар шидем. ҳамаи шумо дар раҳмат. як бор дигар ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед. шумо ҳастен ки канали ман пеш меравад. духтарои хушрӯи ман, ма иҷада шуморо бо ширкати атомира тавсия метим ки анами апаҷони ма кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меёред. азизони дилам, дар ширкати атомӣ шумо дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом. яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор, дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом. балотон намесӯзад, айзвания намеғалтед. шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекунад ки ягон чи харидорӣ кунед духтаро. шумо дар телефон дар кора, интернет тамом. дар хона шита дар баробари кори хонатона кардан дар компания атомӣ кор мекунед, маблағ ба даст меёред. касе ки компания атомида то ҳол регистратсия шудагӣ нестай, метавонед ки рақамҳои болои экран бинависонед. апай беҳтарини ман шуморо регистратсия мекунад, корро мефаҳмонад ва то ба по хестантона ёрдам мекунад. азизони дилам, пас биёед фурсата аз даст надиҳед, бидуроед кор кунед ва маошҳои хуб ба ранги анами апай ма ба даст биёред. орзуҳоятон ки амалӣ нашуда, ба компания атомӣ амалиш кунед. духтаро касе ки кор кардан ҳам намехоҳад, ширкати атомӣ барои дарди миён, гурда, барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи чӣ дору дора. кадоме ки ҳамин даруш проблема дора, ягон чӣ дора, метавонед ки заказ кунед. апаҷони ма ба ҳамаи ҷора ба шумо роӣ мекунад. иншоалло раҳмон ки шифо меёбед. ва боз касоне ки фарзанд надоранд, ҳатто барои фарзанддоршавӣ дору доранд ки аввалаш аллоҳи меҳрубонай, баъд доруҳои шифофармои атомӣ. заказ кунед духтаро. не ки ман боварӣ дорам кор дар шумо маъқул мешавад. азизони дилам, медроен кор мекунед. касе ки канали ман меравад, салом расонем, беҳад хурсанд мешавам. духтаро нигоҳ кунед ки чӣ хел доруҳои зур дорад. кадоме ки дар ботонам хали проблема дорен, доғ дорен, ягон чӣ дорен, марҳамат заказ кунед. апаҷон ба шуморо роӣ мекунад. бидроен маълумоти бештар ай апаҷон бигирен. иншоалло ки кор дар шумо маъқул мешавад. ҳамаи шумо дар барори кор, азизони дилам, айнами канали ман салом расонем, беҳад хурсанд мешавам. духтарои хушрӯи ман чанд қайр ки тонистам комментариётонро нимишта ҷавоб додам. иншоалло ки ҳамашта ҷавоб метам. ҳамин камтар вақт меёбам, кӯшиш мекунам ки шумо дар ҷавоб бутам ки шумо хафа нашед, ягонтаи шумои ман хафа нашед. ман иншоалло ҳамаи шумо дар ҷавоб метам. духтарои хушрӯи ман иҷада боша. ман хеле падарка коша шумо дар навор кардам. худоҷон апай ман 100 сола шавад, ҳеҷ вақт ғаму дарда набинад, ҳама вақт дар бари бачакош бошад. апам 2 та бача дорад. духтаро ҳамоиш ки бачаш дар балниса хор рафта буд, ку вазмин шида буд. ҳамун никак 2 моҳа шида, кози худо ба шукр созай. бисёр мепурсен ҳамун никам. алҳамдулилло ки хеле соз шидак ҷиянаки ман. худованд ҳама вақт дар болои сари фарзандош боша, ҳеҷ вақт ғаму дарда набина, хушбахт боша.
хайнам хеле гапо ососта дар хонамон ҷобаҷош дестем азизони дилам. Коракома кардам, қариб ҳамаша тамом кардам. ҳолиам ак тамом накардам, қариб тамом кардам. Бо шумо наворакои хуби мараш дард кунем. Хушрӯчоима, шумо чӣ ҳол дорен? Мо рӯзи зодрӯзи апам рафтем, шиштем, язном, апом, очам, ё дадам, момам, ҳама каса шитем. иншолло ки очаҷонима ягон рӯз пас хонаи худо мерава, бо рафтанашам иншолло шумода навор мекунам. мегӯмш ки дар ҳаққи ҳама ҳаққи бефарзандо дуо кунад, ки ҳамаатон соҳиби фарзанд шавем. ана мехоҳ азизони дилам, беҳад хушрӯ шидем. ҷада бо машмода ҳалимаҷонам сиёмка кардам. ҳалима беҳад калон шидай, 8 моҳа шидай, 9 моҳа шидай, беҳад калон шидай. Бовар кунем, мошолло шидай. Ҳамиқа хушрӯй шидай, ки ҷада боша ҳамихе гӯшбирёнай, обирёнай ҳамхалӣ карда буданд. шумода бо ман навор кардам. рӯзум чӣ хел мезгара, чӣ кор мекунам, ҳамаи чизма шумода навор мекунам. Касда маъқулай ба ҷони дил тамошо мекунад, касда маъқул нест, ин ҷои маҷбуриш нестай, тамошо накунем, тамом. гапи ганда дар кор нестай, барое ки мегӯянд ай хубӣ ёд, ай гандагӣ дод. гапи хуб гуфта наметавонӣ, гандаша худат дамон. адамихеле духтаро ҷада боша адамихе тортакора майда кардан апамшон. оли барои ҳамин нохунои апам оли мегем баъзет. хай ҳар одам ҳар хелай, ҳар оила ҳар хелай. Я оила современная, я оилаи хелия, я оилаи хелияй. оли барои ҳамин нохунош мегем, хай мненияи ҳар кас ҳар хелай, мада фарқ надорад ки чӣ менависонаву. хай ҳамихе духтаро. апаи мара шушам современияй, худшам. мо ду кас современием, ду кас мо нимқалии сатр мекунем. нохун пухун намемонем. ма хати очаи ҳалима нохун пухун намемонем, ҳамхалием. ина духтаро ҳалимаҷона диден чӣ хеле мошолло ҳай, бениҳоят хушрӯ шидай духтаро. Юса? Иду дамча кие? Кадомаш? Моя. Прическаш? Башня че? Возгласители? Ира ки сохтад? Мау дадам. Молодец. Адам то сама сохтам, ишам дадам.